Апаш алайкум хоҷа, мо дар шаҳри Москва қарор дорем дар аэропорти Жуковский. Агар кадом бародарони тоҷик бихоҳанд ки ба шаҳри Россия ки ба шаҳри Москва биёнд, ай ҳама аэропорту, ай ҳама самолётҳо зиёда ай 80% мегардонанд. Нахарем билед наве кадом самолёте ки мебиёнд мегардонанд. Ина ҳола бинед, инҷа агар 20 койка бошад, 10 таш созай, 10 та дигаш мақсад хо рафтан намешавад. Баъзе бародарон инҷа қарор доранд ки зиёда ай 4-5 рӯз шидагӣ ай. Ина ҳола бинед. Ay,